Ассалому алейкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Духтаро, имрӯза влоги мо аз саҳар сар мешавад. Иҷа ман субҳона тайёр кардистам. Картошка, пиёз ва помидорро сирх кардам ва 3 дона тухми дигар камтар намак ва мурч ҳамроҳ мекунем. Ҳамаашро якҷоя мекунем. Духтаро ҳам хеле тайёр шид. Болошда камтар зелен майда мекунем, мечӯшем. Субҳонаи мо ба ҳамӣ тайёр. Иҷа духтаро мо мешинем, субҳона мекунем. Обед кардиси, чой сар хӯрдиси? Иҷа духтаро ман хамири нон тайёр кардистам. Як коса об рехтам, як стакан шир рехтам. Камтар намак ҳамроҳ мекунам, намакша соз мекунем ва камтари дигар равған ҳамроҳ мекунам. Пешакӣ ман як дрожжаро, як қошиқ дрожжа андохтам, 2 қошиқи дигар шакар ҳамроҳ кардам. Мондум ки дам кунад. Дрожжаи мо дам мекунад, баъд меандозем. Ҳозир боша орд ҳамроҳ мекунем, баъд дрожжаро меандозем. Барои чӣ ки агар оби мо гарм бошад, дрожжаи мо месӯзад. Барои ҳамон пешакӣ мемонем ки аввал дам кунад. Ба ҳамин хамира мешӯрем. Бояд хамири мо мулоимак биёяд, сахт набиёяд. Дидем ки духтаро чӣ хел хамири мо мулоим омадагиад. Мемонем ки хамир бираса. M&M's? Да. Еще что? Они должны ставить шоколад M&M's, чтобы они стали очень вкусными. M&M's. Вот ем. Дай мне камеру. Свину. Ами, ты что готовишь? M&M's? Да, M&M's? Да. Это здесь написано. Здесь написано M&M's. M&M's. Да, готов. Готов? Готов? Так, что сделать? Смотрите. Так, сделать. Готов, буду пустить. 2 часа. Мы будем сейчас идти делать пошаку, а потом будем идти домой. Давай. Это блюдо вода. Вот такие. О, наша коляска. Скажи привет. Привет. Короче, он растяпа. Вот ты. Ты что сказал? Ты что делал? Ты что, дурак? Дурак. Если сейчас так сделаешь, я тебя уволю, понял? Это все, что есть. Смотрите, здесь все пусто. А на холодильнике, смотрите, отойди. Смотрите, что на холодильнике. Можете увидеть. Закрываем. Вот. И все. Спасибо. А ты что делаешь? Ну все. Мама может забирать. Духтаро, мо иҷа қати кӯдако тарафи магазин омадем. Камтар мерем ози магазиная тамошо мекунем. Агар ягон чи маҳқул шава мегирем. ҳам камтар дига барои шумо нишон медиҳем ки кани чайдаи магазин. Иҷа да духтаро бинем ки мухаллиф перчаткиҳои
инем перчаткиш мада маҳқул шид дарози хушрӯай. Бинем ки чӣ хушрӯай. бози камтар магазина бо ҳам тамошо мекунем духтаро. бо ман бошед. ҳар намуд перчаткаҳои кӯдакӣ, сиёҳ, кадом свете ки фуратон аст, сафед, сурх, ҳама светҳо ҳастай. Барои калонорам ҳастай, барои кӯдакорам ҳастай. иҷа боша инам хеле тапочко барои хона. гармака ки хушрӯай мадам хеле наскичо маҳқулай. 349 рубл будай. беҳад хушрӯай духтаро. бинем ки ҳар намуд светшаю, хеле сакчо ҳастай, хирсако ҳастай, ҳар намуд суратҳои хушрӯ дорам. иҷа духтаро бинед чӣ хел спартивкаҳои хушрӯ овардиянд. ғавзи хушрӯ барои даруни хона. ҳар намуд ҳар светош ҳастай. ғавзи хушрӯай ҳам нем қати бурукшай. ба фикрам ки 1200 сими буд нархаш. чӣ қадр хушрӯ духтаро. жемпиришам ҳастай. чанд намуд, чанд светош буд. духтошам чанд хел буд. бениҳоят хушрӯ фасон. набинед чӣ хел светош ҳастай. баъд остинош кушод. дарзои остинша бинед ай куҷоай. чӣ қадр хушрӯ. фасонош аҷоиб. ва иҷа бинем ки ин хеле жемпиришам ҳастай. инорам қати бурукошай. бинед духтаро. ба фикрам ки 1200 сими буд. иҷа хира ёқа хушрӯ нишон надодай 1200 сими будако. духтаро мо ай магазин омадем. якта перчатка гирифтам. перчатки сиёҳ, дарунаш қағаз нестай, лекин барои тирамоҳ мешавад. иҷа духтаро боша хамири ма расид. ҳозир боша ма хамира рост мекунам. хамири ма дам када расидай. хамира ма рост кардам духтаро. ранги хлеб бари рост кардам. барои чӣ ки ранги хлеб барои саҳар бридану ба маска хӯрдан бениҳоят нағзай. иним хе духтаро болои хамира мебирем ва як дона тухма мешканем, дар болош мешакем. духтаро ма нонома пухта гирифтам. хлебома бинем ки чӣ хел хушрӯ омадан. бениҳоят мулоим, барои чӣ ки хамири мо мулоим буд. зуволара мулоим гирифта будам. шуморам духтаро ҳама вақт хамиртона мулоим бигиред. агар хоҳем ки хамири шумо, нони шумо мулоим биёяд, ҳатман хамиртона мулоим бигиред. духтаро фикрҳои худтона нависен. обуна ва лайк монданро фаромӯш накунед. видеои моро то охира тамошо кунед. хай то видеои оянда.